дар ин даври чемпионат бозии дастаҳои футболи Истаравшан ва Истиқлоли Душанбе ҳангомавӣ ва ҷолибу шиддатнок сурат гирифт. соҳибони майдон дар баробари пешсафи мусобиқа рақобати шадид нишон доданд. клуби шаҳри Душанбе дар ин мавсим танҳо як мусовӣ дораду дигар бозиҳоро бо ғалаба ҷамъбаст намудааст. ҳамчунин дар давоми 5 даври охир даста ба дарвозааш гол сар надода буд. ин кор ба бозингари навтулӯи дастаи Истаравшан Салам Ашурмаҳмадов муяссар шуд. дар дақиқаи 23-юми рақобат аз як вазъияти мусоиди голзанӣ истифода карду тӯбро вориду тури дарвозаи дастаи Истиқлол сохт. то охири қисми аввали дидор соҳибони майдон нагузоштанд то Истиқлол ба задани голи ҷавобӣ даст биёбад. ҳарчанд бошгоҳи душанбегӣ имкон дошт ки дар дақиқаҳои охири пайти аввал таносубро баробар созад. зарбаи ҷаримавии 11-метраро ки Манучер Ҷалилов иҷро намуд, дарвозабони мизбонон Беҳрӯз Хайриев баргардонид. дар қисми дуюми рақобат билохира Истиқлол ҳисобро баробар намуд. дар дақиқаи 59-уми бозӣ ҷониби дарвозаи Истаравшан боз пеналти таъин карда шуд. ин навбат Эҳсони Панҷшанбеонро ба хубӣ иҷро намуда ҳисобро 1-1 гардонид. як дақиқа мондан то анҷоми вохӯрии ҳамлагари ҷавон Рустам Соиров голи дуюми Истиқлолро зада ғалабаи мушкили дастаашро дар сафар таъмин намуд. ҳамин тавр якчанд дақиқаи дигар нарасид то Истаравшан бозии худро бо Истиқлол ба натиҷаи мусовӣ ҷамъбаст намояд.